баъзе шахсиятҳо да ман ҳайрон мешавам ки субҳаналлоҳ гӯш накарда видеора эътибор наметиҳад, дарав мнения худша дар комментария менависаву ё дашномуд мекунад. Дигим ҷарои ма дар шаҳри Москва мегзаронам, минадори ихтимо ба акаи таҷмуслӣ мерасонам. Худои карим дарди саршона набинад. Салому алейкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ, умедворам сиҳату саломатин иншоаллоҳ. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ман номерои авиакасро дар инҷа мегзорам. Касое да билет дар кор боша аз Тоҷикистон, аз Русия, аз дигар давлатҳо, дар ҳамин номеро занг занед, иншоаллоҳ ба нархи арзон дастрас мекунед. Ассалому алейкум мардуми хайрхоҳ, бо дастгирии шумо дар картаи Сбербанкмон 175,000 ва дар картаи Душанбе Ситимон 4794 сум гузашт. Азо раҳмати Худо, мо миннатдорем ай халқи тоҷик ва касоне ки дар ҳаққи бачаи ман хайр кардагай, Худо хайршона ба даргоҳаш қабул кунав. Худо касоне ки бачаи манро ёрдам додагай, Худо ёрдамаш бикун. дар паноҳи Худо бошен. Худоҷон бародарон ва хоҳарони гиромӣ, алҳамдулиллаҳ барои ин бародар маблағи лозимашон, яъне маблағи ҷарроҳиш барои дуюм ҷарроҳиш ҷамъоварӣ шуд. шукри Аллоҳ. ҳар як бародар ва хоҳаре ки кӯмак кард, дастгирӣ кард, лайк монд, комментария кард ва ба дигарон навора равон кард, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. мо якҷо метонем як бародар ва хоҳарро дастгирӣ кунем ва кӯмак кунем. То қадри имкон кӯшиш мекунем ки дастгирӣ кунем. ҳамагӣ дар картаи мо 24500 рубл ҷамъ шуда, раҳмат ба бардори хайрхоҳ. касоне ки дар ҳаққи бачаи ман хайр кардагай, Худо дар паноҳи исматаш нигаҳбон шавад. Худо якшона ҳазор кунад. Худо дарди саршона набинам. Парвардигори карим, Худоҷон ҳамавақт ҳамихел даст ба хайр бошана. Худои карим дарди саршона набинам. мегузарем дар масъалаи видеои динангина. Дина ман як видео гузоштум ба хотире ки баъзе инсонҳо мардума бисёр воимаи бад мекунанд ки баъди 12 октябр депорт мешаванд ҳамашон. яъне ман ҳамон видеоро гузоштум ба хотири он ки мардум ба ҳар хел овозаҳо бовар накунед ва дар ҳамон надписи видео навишта ҷод мондум ки оё баъди 12 октябр муҳоҷиронро депорт мекунанд ё ки на. аломати суол мондум. ҳамонро мондуму видеора сар додум. яъне мардум бинанд ки ҳамон шахсият гуфтааст ба даҳани худаш ки нея ба овозаҳо ба ҳар хел гапҳо бовар накунед. баъди 12 ҳеҷ каса депорт намекунад. фақат онҳое депорт мешаванд ки документ надоранд. яъне ред мешавад, дар ҳамон ред ки ғалти ди документ ки надошта бошӣ ё депорт мекунанд ё штраф мекунанд, ягон чӣ мекунанд. яъне ҳамин хел ҳамон мардаки хуб ба даҳанаш ҳамин гапа гуфтааст. дар уҷа мардум баъзе шахсиятҳо да ман ҳайрон мешавам ки субҳаналлоҳ гӯш накарда видеора эътибор наметиҳад, дарав мнения худша дар комментария менависаву ё дашномуд мекунад ё аблаҳат мегӯяд ё ягон гапет мегӯяд ки субҳаналлоҳ мисли сӯзан шикофуд мекунад. охи э бародарҷон, ба хотири Аллоҳ ҳамун навиштаҷота аввал бин, аломати суол дора ва ба бин ҳамун шахсияте ки видеода гап задааст чӣ мегӯяд. бале баъзе инсонҳо шояд урусиро надонанд, ӯ ба забони урусӣ буд, русӣ ки будак, шояд барои ҳамин бошад. менависӣ мегӯ ки бародарҷон ҳамун видеоро бихом ба мненията бугӯ, ҳамин видеоро гӯш ки ба мненията бугӯ, лекин афсӯс баъзеҳош гӯш намекунанд. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ба хотири Аллоҳ ҳар чизе ки мегузорем аввалан гӯш андозед, баъдан комментария вай кунед ки субҳаналлоҳ манам инсон ҳастам. як намешавад ки фақат дашноми шуморо, фақат гапҳои қабеҳи шуморо гӯш кунам. агар ки ягон минус ёфтен аз ман, пас марҳамат. лекин субҳаналлоҳ ин чизе ки ман мондам дирӯз, ин минус набуд. ин як чизе буд ки мардумда ман нишон додам ки бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ба ҳар хел овозаҳо бовар накунед. ягон каса депорт намекунад. баракаллоҳу фикум. бовар кунед бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳамин як чиз рост аст ки мост мешай, мардум аз болот мегузаранд, гузаштан коршон буд шид, баъд аз хафот мегӯянд ки бадбахт дар вақти гузаштан қабрғоҳош ғамон дод. ҳамин рост будааст. Аллоҳ ҳар яктаи мо шуморо сабр битиҳад. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ба хотири Аллоҳ ҳар чизе ки мебинед аввалан гӯш андозед, хуб
баъдан хулоса буроред. Баракаллоҳу фикум. боз як бор дига аллоҳ ҷазои хайртон тия. ташаккури зиёд ки дастгирӣ мекунед ва кӯмак мекунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.